дуруд бинандагони азиз, манзури шумост намоиши Аниси кунҷи танҳоӣ аз телевизиони Баҳористон. Дар барномаи имрӯзаи мо як хонандаи фаъол аз шаҳри Душанбе Муҳаммадҷон Шарипов иштирок мекунанд. Биёед бо ин нафар аз наздик шинос мешавем. Марҳамат, худро барои бинандагони мо пурратар муаррифӣ кунед. Ман хонандаи синфи 8-ми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе Шарипов Муҳаммад мебошам. Ман соли гузашта дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок варзида будам. Ман аз рӯи сеюм номинатсияи адабиёти муосири тоҷик иштирок варзида будам. Саломат бошед Муҳаммадҷон. Мехоҳед ки имсол низ дар озмуни ҷумҳуриявӣ иштирок варзед? Бале, ҳатман. Мехоҳам як бори дигар дониши худамро бисанҷам. Пас мегуфтед ки омодагиҳо чӣ гунаанд барои иштирок дар озмун? Омодагӣ хуб аст ва ман бо муаллимаи худам, муаллимаи Равшановам тайёрии хуб дида истодаам. Муҳаммадҷон, мегуфтед ки чӣ гуна тасмим гирифтед ки бори аввал дар озмуни ҷумҳуриявӣ ширкат варзед? Соли 2019 чун аввалин маротиба озмуни мазкур сипарӣ гашт ва шумо дар ин озмун иштирок наварзида будед. Пас чаро тасмим гирифтед ки дар соли дуюми озмун ширкат варзед? Аввал дар озмуне ки соли 2019 баргузор шуда буд аввалин бор, ман аз озмун аввал хабар надоштам ва вақте ки хабардор шудам, аллакай даври сеюмаш, яъне даври шаҳрӣ баргузор шуда буд. Ба хотири ҳамин иштирок карда натавонистам ва тасмим гирифтам ки як бор худамро санҷида ва дар ин озмун иштирок варзам. Яъне барои иштирок дар озмун аллакай шумо омода будед ва шумораи муайяни китобҳоро хонда будед? Бале, ман тақрибан 175 китоби шоирон ва нависандагонро мутолиа намудам. Дар рӯйхати адабиёти шумо? Дар рӯйхати адабиёт ҳамин китобҳои хондаи ман ривояти Суғдӣ, Мактаби кӯҳна, Тобистони Пулло Толис, шоҳномаҳои Сотим Улуғзода, Саргузашти Собир ва ғайраро аз худ намуда будам. Биёед айни замон барои бинандагон як порчаи шеърӣ пешниҳод мекунем аз шоирони муосири халқи тоҷик. Бале, ман мехоҳам ки аз ҳамин яке аз шоирони бузурги тоҷик Лоиқ Шералӣ ки шеъри зебое дар васфи модар навиштаанд, барои бинандагон пешкаш намоям. Марҳамат. Ба кунҷи сандалӣ бинчаста шабҳо модари пирам, ту шояд ҷомаи домодӣ медӯзӣ ба сад ният, ки рӯзи тӯй дида бар қади ман бишкани армон, бубинӣ то ба ранги нав ба ҳусни навҷавоният, ба он dastoни ларзони шарафмандат бимирам ман, наёбад чашми камбинат ба ҷустан чашми сӯзанро, биларзад дасти пур эҷози ту бар қабзаи пирӣ, валекин боз медӯзӣ ту дастархони гулдӯзӣ, ки рӯзи маърака дар байни мардум обрӯ гирӣ, чӣ дуньёест дуньёи умеди ту аё модар, аё модар. Саломат бошед Муҳаммадҷон. Мегуфтед ки шавқи китобхонӣ дар шумо аз синни чандсолагӣ бедор шуд ва аввалин китоби хондаи худро дар хотир доред? Ман аввалин боре ки китоб мутолиа намуда будам, дар хотир он қадарам надорам. Ба фикрам дар вақти ба буғча мерафтам, тақрибан 6 сола будам, китобҳои бадаии зиёдеро хонда будам ки дар васфи як китобчаи бадаи хурдакаке буд ки дар бораи ватан шеърҳои хеле ҷолибро нависта буд ва аввалин бор ҳамин китобро гирифта шеърҳои онро аз худ намуда будам. Саломат бошед ва дар низомномаи озмуни имсола низ ҷой дода шудааст ки ҳар як нафаре ки дар васфи ватан, модар, Тоҷикистон ва муқаддасоти миллӣ шеърҳо аз бар намудааст ва маҳз ба ин самт зиёдтар дар ин самт китобҳо мутолиа намудааст, имтиёзи махсус дода мешавад. Барои ҳамин мо айни замон аз шумо хоҳиш мекунем ки чун адибони муосири халқи тоҷик зиёд шеърҳо дар васфи ватан ва Тоҷикистон, дар васфи ватандорӣ шеърҳо гуфтаанд, яке аз онҳоро барои бинандагон қироат кунед. Яке аз шоирони дигари барҷастаи тоҷик ин Мирзо Турсунзода мебошад. Баҳор омад зи умрам боз як соли дигар бигзашт, тамоми зиндагӣ оҳиста аз пеши назар бигзашт,
ба мисли гӯшту нохун ҳамеша бо ватан будам. агарчи нисфи умри беҳтаринам дар сафар бигузашт. ватан дар ҳар куҷо омад ба сар форам ҳавои ту. ман аз он сӯи уқёнус бишнидам садои ту. агарчи дар миён тӯфону мавҷи баҳрҳо буданд, вале омад ба гӯши ман садои рудҳои ту. яъне устод мирзо турсунзода мегӯяд ки агарчанде ки ман дур аз ватан будам, вале ватан дар дили ман буд. ин аст. саломат бошед. акнун биёед мегузарем ба шарҳи яке аз асарҳои бадеӣ хондаи шумо. аз миёни асарҳое ки хондаед бештар ба дилатон кадом асар писанд аст? шояд қаҳрамонҳои онҳо бошад, шояд сӯжааш. яке аз асарҳои устод Садриддин Айнӣ ки дар бораи аёни кӯдакии худ нақл кардааст, ин мактаби кӯҳна мебошад, ки дар он ҷо ҳамин чӣ тавр ба мактаб рафтанашро, чӣ тавр дар мактаб аёни кӯдакии худро сипарӣ намудаашро нақл кардааст. биёед акнун барои бинандагон як порчаи дигари шеъриеро қироат мекунем. ман мехоҳам аз устод Садриддин Айнӣ шеъри зебоеро ки навистаанд барои шумо пешкаш намоям. саҳаргоҳон ки булбул дар наво шуд, гул аз шодӣ шукуфту ғунча во шуд. шумо эй булбулони боғи мактаб, саҳаргоҳон чаро хобед ҳар шаб. шумо ҳам дар наво оед бояд, ки то аз боғи маънӣ гул кушояд. саҳаргоҳон гулистони dabистон, тароватбахш бошад чун гулистон. биёед эй рафиқон дарс хонем, ба бекорию нодонӣ намонем. ба олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад. ташаккури зиёд муҳаммадҷон. сипос ки ба барномаи имрӯзаи мо омада дар барнома иштирок кардед ва барои бинандагон ақидаҳои худро ва ҳамзамон шеъру ғазалҳои аз ёдкардаи худро пешниҳод намудед. бинандагони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми намоиши Аниси Кунҷи Танҳоӣ. ёдовар мешавем ки меҳмони барномаи имрӯзаи мо буданд Муҳаммадҷон Шарипов. то барномаҳои оянда, хайр.